ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯз дар бораи реаксия ва дастгирии Чанговарон оиди муҳорибаи Азам Гафоров дар СМ гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайк азер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Пеш аз саршавии видеоролика ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки ба шабакаи дуюми мо яъне Таҷ ММА обуна шавем. Ссилкаи шабака дар описанияи видео. Чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, Азам Гафоров дар муҳорибаи худ ки дирӯз баргузор гардид, аз рақиби бразилияи худ Алан Гомеш бо тариқи нокаути техникӣ шикаст хӯрд. Пас аз шикаст хӯрдан дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамаи ҷангаварони тоҷик Азам Гафоровро дастгирӣ карданд. Аз ҷумла Самандар Муродов, ҳамаш бо хости Аллоҳ ака, Анис Ёқубов, чемпиони мо, ту дар ҳама ҳолат беҳтаринӣ. Дилшод Ҷураев, мо бо туем, чемпион. Раҷабали Баёнов, ба ҳамаш алҳамдулиллоҳ, мо дар ин ҷо боз намеистем. Президенти дуюми ташкилоти СММА Асланбек Бадаев низ дастгирии худро ба Азам Гафоров нависонд. Дар ғалабаву дар бохт шери арзанда ин Азам Гафоров мебошад. Садр Боев низ дастгирии худро баён кард. Ғалаба ё ин ки бохт набояд муносибати инсонро муайян созад. Ин танҳо варзиш аст, асос ба пеш ҳаракат кардан аст. Албатта мо низ аҳли гурӯҳи шабакаи нокаутиҷӣ хоҳони онем ки дар ҳама ҳолат набояд роҳафтода шуд, чунки ин варзиш мебошад. Варзиш бурду бохти зиёд дорад. Ба Азам Гафоров барқароршавии хубро орзумандем ва дар оянда муҳорибаҳову ғалабаҳои пуртамошобинро аз ту интизорем. Шумо низ дӯстон фикротона оиди Азам Гафоров дар комментария нависед. ҳатман беҳтариноша ма хонда лайк мемонад. Ба шабакаи мо обуна шуда зангулашаро гирён кардана фаромӯш накунед. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. То видеоролики навбатӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ай таджикистон, ҳамадан салом, мардои лоик, бачои тоҷик. Ай таджикистон, ҳамадан салом.